қаҳрамони барномаамон Умар Раҳимов узви маҳфили гӯштини тарзи озод мебошад. Мавсуф тасодуфӣ ба ин нав шомил нагаштааст. Аниқтараш ӯро қиблагоҳаш ба майдони мардони майдондорон раҳнамо кардааст. бо дар назардошти ин дар шароити кунунӣ варзиш ба мисли техника дар айёми пешравӣ қарор дорад. Бинобар ин омӯзиши усулҳои нави варзиш ба рушд ёфтанаш мусоидат мекунад. аз ин рӯ дар гӯштини тарзи озод ба ҷуз омӯзиши тарзу усулҳои маъмулии гӯштин, инчунин аз худнамоӣ, акробатика ва гимнастика низ шарт ва зарур аст. худи Умар бачаи оромтабиат аст, аммо ӯ дар интихобаш устувор аст. ба ҳар як имову ишораи мураббӣ бодиққат гӯш медиҳад. андеша мекунад ки чӣ қадаре варзишгар ба тамрин аҳамият диҳад, ҳамон андоза мартабааш боло меравад. Умар Раимов тӯли 4 сол аст ки дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳурияи маҳорати олии варзишӣ оид ба намудҳои гӯштин машқу тамрини худро давом дода истодааст ва дар муддати 4 сол ба унвони номзади устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон сазовор гардидааст. дар баробари интихоб намуданаш тавонист ки ба натиҷаҳои назаррас ноил гардад ва ҳеҷ вақт аз идомаи машқу тамрин даст накашид. ҳарчанд ба мушкилиҳои зиёд дучор шуд, вале ин мушкилиҳоро пушти сар намуд. хуб, Умар, мехостем бифаҳмем чӣ сабаб шуд ки ин намуди варзишро интихоб кардед? ман ин намуди варзишро аввалин бор дар оинаи нилигун дидаам. ман хело бар ин намуди варзиш шавқу ҳаваси зиёд пайдо кардаам, вале боз маро падарам шавқманд кард ки падари ман ҳам чи устоди варзиши ин намуд риштаи гӯштинги тарзи озод мебошад. ман аввалин бор ба Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ омадаам ва ман таҳти устодам Шукур Муҳаммад то ҳол машқу тамрин намуда истодаам. хеле хуб. албатта ҳар як намуди варзиш ба худ як мушкилие дорад, як душворие дорад. ҳине ки шомили ин намуди варзиш шудед, машқу тамринро шурӯъ кардед, ба чӣ мушкилиҳо дучор шудед? аввалин бор ман усулҳои ин намуд риштаи гӯштингро омӯхтам. ба ман тӯли 1 сол меҳнати зиёд кардаам ва ман то ҳозир ба ҳамин қуллаҳо расидаам. хуб, будан он усулҳое ки дар аввал иҷрои он барои шумо мушкилӣ меовард? усулҳое ки ба ман мушкилӣ меовард, ман онҳоро оҳиста оҳиста аз худ кардам. баъд аз чанд муддати машқу тамрин ба мусобиқа рохат ёфтед? ман аввалин бор бар ин риштаи гӯштингу тарзи озод машқу тамрини худамро оғоз кардам ва бар ман аввалин бор усулҳое ки устодам Шукуров Муҳаммад ба ман меомӯзонд, онҳо ба ман мушкил буд. ман онҳоро бар муддати вақт ҳамаашро аз худ намудам ва ман аввалин мусобиқаи ман дар толори варзишии зӯрхона буд. ман дар вазни 20 килограмм дар он ҷо сазовори ҷои сеюм шудам. бори аввал баромад кардед, ҳаяҷон шуморо тарсу ҳарос фаро нагирифта буд? дар вазни 20 килограмм 3 рақиб доштам ки ман бар 2 тои онҳо дастболо шудам ва дар 1 тои дигараш мағлуб гаштаам ва манро дар мусобиқа бениҳоят тарси зиёд гирифта буд. ман машқу тамрини худамро зиёд кардам. оҳиста оҳиста тарс аз вуҷуди ман дур шуд. вақте ки ҷои сеюмро гирифтед, боварӣ доштед ки ба ин мақом сазовор мешавед? аввалин бор ман сазовори ҷои сеюм шудам, хурсанд шудам ва дар пеши худ мақсад гузоштам ки то бар мусобиқаҳои ҷаҳониам иштирок мекунам. мақсад гузоштед ки минбаъд дар мусобиқаҳо ҷои сеюм не, ҷои аввалро мегиред? бале, ман бисёртар дар пеши худам мақсад гузоштам
сазовори ҷои сеюм ва сазовори ҷои аввалро мегирам дар ҳама намуди мусобиқаҳои дохиливу байналмилалӣ ва ҷумҳуриявӣ. мусаллам аст ки мусобиқа ба мураббӣ имкон медиҳад ки шогирдаш то кадом ҳад аз нӯзикиҳои ин ё он нави варзиш баҳравар гаштааст. аз ин лиҳоз барои мураббиён дар мусобиқа бештар дидану дарк кардани иштибоҳҳои шогирд ҳадафи аввалин дараҷа аст, чунки онҳо бо ин гуна роҳ метавонанд дар ислоҳи камбудиҳои ҷойдошта муваффақ шаванд. мусобиқаи нахустини ӯ дар кохи зӯрхонаӣ доир гардид. гарчанде аз машқу тамринҳояш 2 моҳ сипарӣ шуда бошад ҳам, лекин мусобиқаи нахустинро ба таври аъло ҷамъбаст кард. дар сабқати навбатӣ ҳам устодашро ноумед насохт. усулҳое ки бо Умар ишон медиҳем мураббиён ки сармураббии ҷумҳурии Тоҷикистон Олимов Абдурозиқ ва мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Миров Рустам мебошад ки ин дар якҷоягӣ бо Умар мо усулҳоро ишон медиҳем. Умар дар ин сари вақт дард намуда ва иҷроиши усулро бештар ва хубтар иҷро менамояд. дар рафти тамрин ки ҳар рӯза ҳаст, сари вақт ба толори муассиса омада ва тамрини худро бо як завқу хислати хубе иҷро менамояд. чӣ қадар муддат машқу тамрини шумо идома ёфту дар мусобиқаи навбатӣ боз ҳунари худро санҷидед? ва баъд як моҳи дигар ман машқу тамрини худамро зиёд кардам ва дар толори варзиши зӯрхона боз ҳам як мусобиқа шуд ва ман дар он ҷо боз сазовори ҷои сеюм доштам, вале роҳафтода нашудам ки мусобиқаҳо гуфтам дар пес мебошанд. хуб, дар ин мусобиқа ҳам сазовори ҷои сеюм гаштед. шояд рақибон пурқувват буданд? ман дар он ҷо як рақиби бениҳоят пурқувват доштам, Асоев Фаридун, ки бар он шикаст хӯрдам. вайро таҷрибааш бениҳоят бузург буд. дар ҳар як мусобиқае ки баромад мекардед буданд ҳамон лаҳзаҳои мушкиле ки қабл аз мусобиқа машқу тамрин мекардед, мушкилиҳои зиёд ба шумо рӯбарӯ мешуду, аз идомаи машқу тамрин нияти даст кашидан доштед? ман дар мусобиқаҳо иштирок менамудам, иродаам мустаҳкамтар мешуд. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки ба гӯштини тарзи озод нафароне шомиланд ки табиатан чолоку ҳушёр буда иродаи қавӣ доранд ва гӯштингирони навраси мо пайваста дар мусобиқаҳои мухталифи байналмилалӣ фаъолона ширкат меварзанд. ногуфта намонад ки фаъолияти гӯштингирони навраси тоҷик дар муқоиса бо варзишгарон аз давлатҳои Қазоқистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон назаррас аст ва ин аз он гувоҳӣ медиҳад ки самти тарбияи эшон хуб ба роҳ монда шудааст. албатта ҷаҳонбинии варзишгар дар сурати бештар иштирок кардан дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ дошта васеъ мегардад. мусобиқаи байналмилалии ҷумҳурии Қирғизистон ки дар корномаи варзиши қаҳрамони барномаамон рух дод, хотирмон буд. چهار رقیب داشتم، 3 تا از جمهوری قرقیزستان بود. رقابت 8-1 نهایی من از جمهوری ازبکستان بود که من آن را با حساب 6-2 مغلوب کردم و در رقابت 1-4 نهایی با حساب 14-10 مغلوب شدم و من به نهایت خرسند شدم که بیرون از جمهوری تاجیکستان سزاوار جای نمایان شدم. من در جمهوری قرقیزستان سزاوار جای سیوم شدم. من به نهایت خرسند شدم که من بیرون از کشور عزیزمان تاجیکستان اشتراک نمودم. قبل از آن همین مسابقه سفربر شدند. مدت چند روز همایش‌های تعلیمی و تمرینی گذروندید؟ ما 10 روز مسابقه‌های دسته جمعانه
гузаштем ва ба ҷумҳурии Қирғизистон сафарбар шудем. вақте ки ба ин мусобиқа бори аввал баромад кардед, яъне сафарбар шудед, оё тарсу ҳарос шуморо фаро гирифта буд? Зеро берун аз кишвар дар як давлати бегуна, дар як ҷои ноошно бо як варзишгароне ки тамоман онҳоро намешиносед ва аз он усулҳое ки онҳо истифода мебаранд ноошно ҳастед, мушкил набуд барои шумо? Ман ба ҳамун толори мусобиқа баргузор шуд даромадам, манро бениҳоят ҳам тарсу ҳарос, ҳам ҳаяҷони зиёд маро фаро гирифт. Ман рақиби қирғизамро бо ҳисоби 12-2 шикаст додам ва тарси ман дар он мусобиқа гум шуд. Дар он ҷо ман бениҳоят рақибони пуртаҷриба доштам ва дар рақобати якчорниҳоӣ манро бо ҳисоби 14-10 шикаст доданд. Аз ин роҳ афтода нестам ва ин ба ман як дарси хеле хуб шуд ва аз ин таҷрибаи зиёд гирифтам. баъди бозгаштан аз қирғизистон умар раҳимов худро тамоман дигар хел эҳсос намуд. ба қавли варзишгарон таҷрибаи ғанӣ пайдо кард ва ин таҷрибаро ӯ дар омӯзиши ҳарифон аз худ намуд. шояд ҳамин чиз буд ки мусобиқаи дохилиро дар шаҳри Панҷакен сарбаландона пушти сар кард ва роҳ ба сӯи мусобиқаи навбатии байналмилалӣ ба ҷумҳурии ҳамсоя Ӯзбекистон пеш гирифт. дар шаҳри Панҷакен мусобиқа баргузор шуд. Ман дар он мусобиқа сазовори ҷои аввал гаштам. Ман 4 рақиб доштам. Яктор аз шаҳри Хуҷанд, дигараш аз шаҳри Панҷакен буд. Ман онҳоро бо мушкилиҳои зиёд мағлуб кардам ва рақобати финалии ман Умаров Рамшед, он бисёр варзишгари пурқуввати шаҳри Панҷакен аст ки ман онро бар ҳисоби 9-3 мағлуб кардам. то ҷое ки мо огаҳӣ дорем, ба ғайр аз ҷумҳурии Қирғизистон боз чанд маротиба дигар ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар шудед ва мехостем ки дар бобати рақобатҳои худ каме ҳарф мезадед. Ман 5 маротиба ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар шудам ва ман 5 маротиба қаҳрамони Ӯзбекистон шудам. Мо дар муддати 2 сол 5 бор ба Ӯзбекистон сафарбар шудем. Ман аввалин бор дар ҷумҳурии Ӯзбекистон 5 рақобат доштам. 4 тоаш аз ҷумҳурии Ӯзбекистон буд ва 1 тоаш аз ҷумҳурии Қирғизистон буд ки ман ҳамаи онҳоро бо ҳисоби калон мағлуб намудам ва дар он ҷо парчами кишварамонро боло бардоштам. хуб, буд дар ҳамин мусобиқа ягон рақибе ки арзандатар буд? рақобати якчорниҳоӣ ва рақобати финалии ман бениҳоят варзишгарони пурқуввати ҳам ҷумҳурии Қирғизистон ва ҳам ҷумҳурии Ӯзбекистон ба ҳисоб мерафтанд ва ман онҳоро шикаст додам. Ин соли 2021 буд. Дар соли 2022 ҳам ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар шудем. Дар он ҷо 5 рақиб доштам ва ҳар 5 онҳоро мағлуб кардам. Онҳо варзишгарони хуб буданд ва рақобати финалии ман бениҳоят варзишгари ҳам пурқувват, ҳам пуртаҷрибаи ҷумҳурии Ӯзбекистон буд ки ман онро бо ҳисоби 4-1 мағлуб кардам. ҳамин ҳар як варзишгар ба худ як усули дӯстдошта дорад. мехостем бифаҳмем ки усули дӯстдоштаи Умар кадом усул аст ки бо ҳамин усул бисёртар рақибонашро шикаст медиҳад? Ман бисёртар рақибонамро бо усули фишордиҳии даст шикаст медиҳам. дар ҳақиқат дар самти дуруст ба роҳ мондани машқову тамринҳо асоси обур кардани марҳилаи муваффақияту комёбиҳои ҳар як варзишгар аст. аз ин гуфтаҳо бармеояд ки ҷамомади таълимиву тамринӣ ба дараҷаи тахассусии варзишгар мусоидат мекунад. ин хусусиятҳоро варзишгар дар ҳоле соҳиб мегардад агар дар интихобаш иродаи қавӣ дошта бошаду масъулияти баланди касбиро эҳсос кунад. чуноне маълум шуд, Умар машқу тамринҳоро зери роҳбарии мураббии ҷавон Муҳаммад Шукуров
дар муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуравии маҳорати олии варзиши оид ба намудҳои гӯштини пойтахт мегузаронад. албатта шароитҳо барои ташкилу роҳандозӣ намудани машқҳои дастаҷамъӣ созгор аст. дар соли 2022 яке мусобиқаҳое ки дар осиёи марказӣ баргузор мегардад, ин барои дарёфти ҷоизаи 3 карат чемпиони осиё ва 2 карат чемпиони ҷаҳон ин Дилшод Мансуров мебошад, ки дар шаҳри Тошканд баргузор гардид ва ба рақибҳои пурқуввате ки дар осиёи марказӣ ва Федератсияи Россия дар ин мусобиқа ҳузур доштанд, Умар бо инҳо дастболо гашт ва ғолиби мусобиқа дониста шуд. Сеюм маротиба ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафар кардем барои дарёфти ҷоми Комил Солеҳов ва ман дар он ҷо низ 5 рақиб доштам ва 5 рақиби худамро бо усули дастфишорӣ мағлуб кардам. аллакай шумо 3 маротиба дар ин мусобиқаи ҷумҳурии Ӯзбекистон баромад кардед. будан ҳамун рақибоне ки бори дуюму сеюм бо онҳо рӯбарӯ шудед, ё ин ки дар ҳар як мусобиқа рақибони шумо иваз мешуданд? Дар ҳар як мусобиқа рақибони ман иваз мешуд, ки варзигарои хуб меомадан бо ман қувваозмоӣ мекарданд. хеле хуб. аллакай шумо то як андозаи таҷрибаи кофӣ гирифтед аз ин мусобиқаҳо ва бештар чӣ таъссурот бардоштед? дар он ҷо таассуроти бисёр буд, ки онҳо толорҳои замонавӣ доштанд ва варзигарони тоҷикро ҳурмат менамуданд. бисёр инсонҳои хоксор буданд. бори чорум ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар шудем ва дар шаҳри Алмалик дар он ҷо 5 рақибони пуртаҷрибаи зиёд доштам, ки ман онҳоро бо ҳисоби 4-1, 6-2, 7-3 дастболо гаштам ва дар рақобати финалии худам рақиби ман пурқувват буд, ки ман дар он ҷо бо ҳисоби 3-2, вале ба мушкилиҳо нигоҳ накардам. ман усули дастфишориро иҷро кардам ва ба ман 4 хол доданд. ман онро бо ҳисоби 6-3 рақобати финалии худамро дастболо гаштам ва парчами ҷумҳурии Тоҷикистонро барам бардоштам. вақте ки бори аввал дар ин мусобиқа берун аз Тоҷикистон ҷои аввалро гирифтед ва парчами Тоҷикистон баланд бардошта шуд, суруди миллӣ садо дод, чӣ гуна худро эҳсос кардед? дар соли 2022 бори 5 ба ҷумҳурии Ӯзбекистон сафарбар шудем. дар он ҷо барои ҷоми дарёфти Дилшод Мансуров буд, ки он бениҳоят мусобиқаи ҳам бузург буд ва ҳам мушкилии ман буд, ки ман дар он ҷо 5 рақиб доштам, 2 то аз ҷумҳурии Ӯзбекистон, 1 то аз ҷумҳурии Қирғизистон ва 2 то дигар аз ҷумҳурии Қазоқистон буд, ки ман ҳамаи онҳоро бо ҳисоби бо ҳар гуна ҳисобҳо дастболо гаштам. рақобати финалии ман бениҳоят варзигари пурқуввати ҷумҳурии Қазоқистон буд. ман онро бо ҳисоби 3-2 дастболо гаштам ва дар он ҷо низ парчами Тоҷикистон боло шуд, суруди миллӣ садо дод. ман аз парчам ифтихор кардам ва ашки шодӣ резондам. дар моҳҳои аввали соли равон дар ноҳияи Файзобод мусобиқаи кушода баргузор гардид. дар мусобиқаи кушодаи ноҳияи Файзобод дастаҳо аз шаҳри Душанбе, шаҳру Навои тобеи марказ, вилоятҳои Суғду Хатлон ширкат варзиданд. сабқати гӯштини тарзи озод бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Файзобод дар ҳамкорӣ бо бахши ҷавонон ва варзиш ва муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳияи мазкур роҳандозӣ шуд. қувваозмоиҳо дар байни 2 сину сол варзишгарони солҳои таваллудашон 2005, 2006 ва 2008-2010 ҷараён гирифт. чуноне ки дар маросими ифтитоҳи сабқат қайд карда шуд, дар ноҳия яке аз навъҳои дӯстдоштаи кӯдакону наврасон ин гӯштени тарзи озод мебошад ва он мусобиқа ба алоқамандони ин нави олимпӣ то дер боз аз хотираашон зудуда нахоҳад шуд, чаро ки мусобиқа аз рӯи гӯштени тарзи озод бори аввал аст, ки дар ноҳия баргузор гардид.
дар рушди гӯштини тарзи озод дар ноҳияи Файзобод саҳми мураббии шоистаи варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон Абдурозиқ Олимов назаррас аст. дар сабқати мазкур ҳам Умар аз худ таассуроти амиқ боқӣ гузошт. дар ноҳияи Файзобод иштирок кардам. Ман дар он ҷо се рақиб доштам. Якто аз шаҳри Душанбе, дигар аз ноҳияи Файзобод, сеюмин аст аз шаҳри Норак буд ки ман ҳамаи онҳоро бо ҳисоби калон 12-2 мағлуб кардам ва дар он ҷо беҳтарин варзигар ба ҳисоб рафтанд. Варзигарони ноҳияи Файзобод хуб буданд ва рақобати онҳо ҷолиб буд. дар шаҳри Душанбе дар мусобиқаи ҷумҳуравӣ иштирок кардам. Ман 4 рақиб доштам ки онҳо варзигарони беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб мерафтанд ки яке аз беҳтарин варзигарони ҷумҳурии Тоҷикистон Каримов Абубакр буд ки ман аз он 2 бор шикаст хӯрдам ва як бор онро бо ҳисоби 7-2 дастболо гаштам ва рақобати финалии ман Каримов Салмон буд ки ман дастболо гаштам. Қаҳрамони ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 ба ҳисоб рафтам ва ҳамчунин мо бар мусобиқаи барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Конибодом рафтем. Ман дар он ҷо низ 5 рақиб доштам. 2 аз ҷумҳурии Узбекистон буд ва 1 аз шаҳри Ишфара буд. 2 дигар аз Конибодом буд ки ман онҳоро бо ҳисоби калони 10-0 мағлуб кардам ва дар он ҷо ба ман анамин ҷоми зеборо ба ман туҳфа намуданд. Умар, дар ҳамин вазни 43 килограмм ҳаст варзишгаре ки аз ҳамин шаҳри Душанбе ё ки умуман аз ҳамин ноҳияҳои кишвар ки бисёр варзишгари арзандаи пурқувват бошад ки ҳар вақте ки дар мусобиқа бо ӯ рӯбарӯ мешавӣ барои ту яъне мушкилои зиёдро ба бор меорад. бале бисёр варзигарони пурқувват ҳастанд. аз шаҳри Душанбе Ибронов Довуд, Каримов Абубакр, Каримов Салмон ва аз дигар шаҳру ноҳияҳо ҳам низ мебошанд. дар воқеъ ҳунарнамоии муваффақонаи варзишгарони ватанӣ аз рӯи гӯштини тарзи озод дар сабқати мухталифи байналмилалӣ боис гардид то сол ба сол дар қаламрави ҷумҳуриямон сафи ихлосмандони он аз ҳисоби кӯдакону наврасон афзун ёбад. албатта ин ҷо сухан дар мавзӯи бозиҳои олимпӣ байни бузургсолон ва наврасон меравад ки ба варзишгарони мо фурсати ба даст овардани 2 медали нуқра пеш омадааст. акнун наврасонро дар оянда сабқати бонуфуз сеюмин бозиҳои тобистонаи олимпӣ мунтазир аст. масъулин яке аз довталаб барои соҳиб шудани рӯхат ба бозиҳои олимпӣ миёни наврасон Умар Раҳимовро пешгӯӣ менамоянд. дар ин сини сол мо аллакай дида истодем ки дар чандин мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, мусобиқаҳои байналмилалӣ чанд нафар варзишгарони мо дар ин сини сол мебинед ки дар ҷумҳурии Қирғизистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ба монанди Раҳимов Умар, Асоев Фаридун, Забиров Анушервон, Иброҳим Ёров ва чандин наврасонеро мо дида истодем ки аллакай мо метавонем ки ҳамин варзишгарон дар оянда дастгирӣ шавад. ҳамин наврасони мо метавонанд ки дар чемпионати Осиё ҷо бигиранд ва роҳхати бозии олимпии наврасонро бигиранд. барои ҳамин мо аз сини сол умеди калон дорем. бояд ки ҳамин сини сол наврас бояд дар мусобиқаҳои хориҷи кишвар, дар ҷамъоварҳои хориҷи кишвар бояд ширкат варзад ва бо ҳарифони хориҷии худ яъне ки шиносоӣ кунад ва
سطح ملکه خود را بلند بردارند. عمر از نقل‌های شما برمی‌آید که بسیار زحمت و تلاش‌های زیاد کشیدین و باوری داریم که در آینده که از ورزشکاران بهترین میشوید و می‌خواستیم بفهمیم که در پیش و در آینده چی مقصد دارید و می‌خواهید که به همون مقصد خود برسید. آرزوی همه ورزشکاران در بازی‌های المپیک اشتراک و سزاوار جای‌های نمایان می‌باشد که آرزوی یگانه من در بازی‌های المپیک سزاوار جای اول شدن می‌باشد. تحصیل در مکتب چگونه است؟ آیا مشق و تمرین به خواندن شما مانع ایجاد نمی‌کند؟ تحصیلم در مکتب خوب است، مشق به من یگان مشکلی ایجاد نمی‌کند. از فن‌های دقیق بیشتر به کدام فن میل دارید؟ از فن‌های دقیق بیشتر به من فن الگبرا پسند است و من این فن را دوست می‌دارم. به همسالانم توصیه می‌دهم که هم کتاب خوانم هم به ورزش مشغول شوند. چندی قبل در مکتب جمهوری مهارت عالی ورزشی оид ба намудҳои гӯштини шаҳри Душанбе мусобиқаи кушода оид ба гӯштини тарзи озод доир гардид. Сабқати мазкур ба ҳукми анъана даромада ҳамасола дар моҳи май ташкилу роҳандозӣ карда мешавад. Дар сабқат ба ҷуз намояндаҳои шаҳри Душанбе инчунин як даста аз вилояти Соғнил иштирок намуд. Шумораи умумии иштирокчиён ба 125 нафар расид. Варзишгарони навраси солҳои таваллудашон 2005-2007 дар 10 вазн барои касб кардани зинаҳои ифтихорӣ талош варзиданд. қаҳрамони барномаамон Умар Раҳимов дар сабқати мазкур чун мусобиқаҳои қаблӣ маҳорати хуби варзишӣ нишон дод ва албатта мақсаду мароми ягонаи Умар дар оянда ин ба даст овардани рохати бозиҳои сеюми тобистонаи олимпӣ миёни наврасон аст. умед аст ки сеюмин бозиҳои олимпӣ барои қаҳрамони барномаамон комёбиро ба бор хоҳад овард.